тай чанд моҳи соли равон бемории коронавирус ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш оварда. То ин муддат дар кураи замин аз ин вируси марговар чандин нафарон ҷони худро аз даст доданд. тибқи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, масъулини соҳаи тандурустӣ вобаста ба пешгирии ин беморӣ омодагии худро дар ин самт ҳамаҷониба дида истодаанд. Маркази санитариву эпидемиологии шаҳри Леваканд ба хотири пешгирӣ аз ин вируси хатарнок нақша чорабиниҳо тартиб дода, то имрӯз дар ҳудуди шаҳр дар зиёда аз 60 адад биноҳои истиқоматӣ, муассисаҳои таълимӣ ва корхонаҳои ташкилотҳои шаҳрӣ маводҳои уфунатзудоӣ пошида шуда, ҳолати санитарии шаҳр ва сокинонро таҳти назорати ҷиддӣ қарор доданд. масъулин зимни суҳбат иброз доштаанд, ки мо тавассути оинаи нилгун ва расонаҳои иҷтимоӣ аз вазъияти ҷаҳони имрӯза вобаста ба бемории коронавирус огоҳ буда, ҳолати санитарии шаҳрро таъмин намуда истодаем. бо дастгирии раиси шаҳри Леваканд ва соҳибкорон то имрӯз зиёда аз 700 кило маҳлули хлор ва дигар маводҳои доруворӣ ба маблағи 6000 сомонӣ харидорӣ гардида, барои безарар гардонидани муҳити зист ва пешгирӣ аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ сарф карда, корҳои таблиғотӣ ва дорупошӣ дар ин самт аз ҷониби масъулин идома дорад. бемории COVID-19 дар қисмати зиёди давлатҳои ҷаҳон доман паҳн намуда, ба иқтисодиёти ҷаҳон ва саломатии ҷомеа зарари калон расонидааст. хушбахтона то имрӯз ин беморӣ дар кишвари азизамон ба қайд гирифта нашудааст. масъулини шаҳри Леваканд зиёда аз 800 адад буклетҳо ва маводҳои тиббиро ба аҳолӣ тақсим намуда, барои пешгирӣ намудан аз ин беморӣ ба онҳо тавсияҳои судманд доданд. Абубакр Шокаримов, Искандар Давлатов, Намузали Эргашев, Ахбор аз шаҳри Леваканд.